صبح خیر тамошобино созай назар нигоҳ кунед. пешина бузург ҷалҷама чораҳашай чораҳаи якум советскияне маркази савдои М Товер дуюм ошона рафтастем тамошобино мағозаи М Амира иҷада аксияҳои зури зур рафтасай борои туркида либосакҳои фасонда марҳамат тамошо кунед наворора ҷудогона мемонам ҳатман бинен духтаро медонен чи пойафзолҳои туркӣ 100 сомон шудагай киртҳои туркӣ 200 сомон шудагай двойка доранд хулос ҳама чи аста ина бинен эскалатор кати дромадем инами якм магазин диден марҳамат дуюм ошона якм магазин хай дидена чӣ буракҳои хушрӯ доранд магазин калонай хушрӯай бурош бовар кунен духтарако я намуд борошон арзонан и хели нарх ягон ҷода нестай мана инамино ҳамаш турецкиян медонен чанд сомон 250 сомон туркӣ ман аз наздик ма шумода нишон дидимда качестваша хича бинен дар ҳақиқат ҳам хушрӯайбат дастрасай нархаш 250 сомон духтаро ина вязкашам ҳастай вязаниёша бинен ва ҳам ха плотный духтагаем ха сахтакай бовар кунен хушрӯи бадай вана марҳамат 250 сомон аз и бусюшам бидай фаҳмиден духтаро аз ҳар як модел чантаи расветкаяй мана двойкачашам ҳастай двойкашам туркияй ё бишкекай двойка бишкекай дигарош и бо сервис ё ҳам дора ана дигарош бошад ҳамаш турецкӣ маркази савдои М Товер омадагем духтаро магазини М Амира иҷара ма видео карда будам хитон медонен ки чӣ қадр борои туркии хушрӯ доранд ина марҳамат боз ҳам аксияи грандиозни барои шумо пешина бозори ҷалҷам чораҳаш инами чораҳаи якум советскиям иҷара меган таги домдай маркази савдои М Товер дуюм ошона ҳамин дуюм ошона эскалатор кати ки биромадаен ку духтаро дасти рост мегарден якм магазин мешава магазини М Амира хушрӯги двойкачора бинен ху духтаро борое ки дар ягон ҷо нестай ина марҳамат М Амирада омадай медонен ҳамаги 250 сомон спорт стилан тамошобино хушрӯи бадай мана юбкаошона бинен юбкаош хевай омадагай русалка омадагай марҳамат аз ҳар як моделаш чантаи расветкай ана и фасоноша бобинен и фасонош бо ҷига хелай хулас кадомеша ки мегирен ку духтаро ҳамаги 250 сомонай беҳад нархи дастрасай марҳамат хоҳишмандо биёен бинен харидорӣ кунен 250 сомон омада наметонен нависен доставкатон мекунанд чораҳаи пешина бозори ҷалҷам буд ку духтаро чораҳаи якум советския меган анамҷа маркази савдои М Товер дуюм ошона инами дуюм ошона ки биромаден дасти рост мешада дасти рост якм магазин мешава магазини М Амира мана нигоҳ куненда и тарафда бо туркиё ҳастай бинен инами вайёра диден чихел хушрӯчанд ҳамиё 300 сомониян инами двойкаан ҳамаш хулоса нархҳо дастрас хели нархҳора ку дигар намеёвен духтаро аз фурсати истифода бурда анам хел куртои фасона харидорӣ кунен духтаро медонен чанд сум шудагиай бовар кунен ҳами турецкиё 400 чанд сума боранд 200 сомон якта ҳами бори бишкекай дига ҳамаш туркияй духтаро 200 сомонӣ бовар мекунен 200 сомоне ира бинен и бишкекашам хушрӯа и расветка дорада бо расветка дора духтаро марҳамат 200 сомон инаи моделҳоям ҳамаш 200 сомонӣ марҳамат духтаро ҳозир и қисмам нишонтон метиҳам каседа дар корай ина биёен ина миёям ҳамаш 200 сомонияй киртаян мана кадомеда дар корай биёен бинен харидорӣ кунен маркази савдои М Товер пешина бозори ҷалҷам буд ку инами якум советский марҳамат чораҳаштаян М Товер якм дуюм ошона мағозаи М Амира мешава мана марҳамат биёен дуюм ошонада меёбеншона ира бинен ху чихел арзонай 200 сомоне доставкаям доранд тамошобинони азиз аксияи зури зур рафтестай ина марҳамат ҳозир пурраш мода мефаҳмонам иҷа ҳамаш бори туркиву бори бишкекай мана якта ба якта нархош кати мефаҳмонам хоҳишмандо биёен ё ки нависен доставкатон кунанд 300 сомон двойкачара диден ай ҳар яктае ки ҳозир амҷада ҳаст ку бо расветка ҳастай марҳамат 300 сомон двойкада гап нест ина праздничный хушрӯ ғавсак сезони ҳамияй ҳичи намешава 300 сомон инаи вилвечам бинен и вилвечам хушрӯай айям расветка доранд баъдана иноша бинен турецки оригиналан инаминош ҳамаш туркиян ҳамиёшам 300 сомон ҳам юбочный вариант астай ҳам брючный духтаро доставка доранд хоҳен доставкатон мекунанд хоҳен биёен ҷалҷами пешина бозори ҷалҷам буд ку чораҳаи ҳавай маркази савдои М Товер
ام امира дуюм мошина даян духтаро дуюм мошина ам амира як магазин меша баъди ами дуюм бромадан хулоса нависен шуна доставкатон кунан тамошобино дар ам амира на танҳо кирта акция шудагиай балки нигоҳ кунен курткаву палтоям акция шудагиай мана 200 сомон диден турецкиян 200 сомон беҳад хушрӯ инами ваяйку теҷи меган ина 200 сомон каседа дар кора биён бинен харидорӣ кунен инахе куртка чашам ҳастай ҳамхе сабукакай ишам 200 сомон фақат анами прада тамошобино нигоҳ кунен ҳами прадаш 300 сомонай дигарош ҳамаш 200 сомон ини моделшам ҳастай хоҳишмандо ам амира ҳамаи шумора интизорай и кожинка чанд сомай навҷода кожинкайку 300 сомон инахе кожинкаям ҳастай турки маркаи савдои м товер медонед пешина бозори ҷалҷам буд ку чораҳаи якум советский амҷа даян деи мошона м амира инами магазин ҳамаи чӣ дора жимпирам чизе дар корайтона биёен бинен харидорӣ кунен духтаракои хушрӯ боз акция рафтестай дар м амира нигоҳ кунен ин амира ман худам барои хуштоманам бовар кунен 400 чанд сомон харидагием 480 буд 500 гуфтанам 480 ба фикрам додан ина марамат 450 450 ина ҳозир акция рафтестай 300 сомон кардагиан 300 сомон турецки оригиналай лекин зури бадай хушрӯвай ҳамаи модарҷонода ҳамаи мисол ваёда хуштоманода маъқул мешава марамат занҳои азиз беҳад фасона ҳичи намеша ята мегирен чанд сол мепӯшанд ана баъд ҳамира жимпиршам ҳастай дарозуш остин дарозай қадшам дарозай ина турецки оригинал ҳамино 1000 сума боранд ҳозир бошад 550 сомон шудагиай бо ягон сум арзон мешава биёен аз наздик инчунин кардиган барои хитон духтаро марамат инак ҳамаш кори дастӣ рафтагиай турецки оригинал мана ин хеб моделошам ҳастай иноям 550 сомон шумо аз наздик биёен як бор ҳама тарафа аз наздик бинен баъд харидорӣ кунен анай кардигани дастангӣ и чандай 300 инаям хушрӯ духтаро 300 сомон вязкаи дарози хушрӯ аз ин сериям доштай духтаро м амирада ҳозир акция рафтестай ҳамаи борошон арзон кардаган ҳамҷа ҳамаш туркияй духтаро медонен киҷодай пешина бозори ҷалҷам буд ку чораҳа якум советский амҷадан маркаи савдои м амира деи мошона маркаи савдои м товер деи мошона марамат биёен ана акция мана акция духтаракои хушрӯ нигоҳ кунен дар м амира аксияи грандиозни рафтестай ҳамаи борошон туркияи духтаро ина нигоҳ кунен да зела обуфо ина авшоҳо ҳама намудуш ҳастай диден ҳамё медонена 300 сум 280 сум кам нест ҳозир 100 сомони акция шудагиай мана нигоҳ кунен чихе хушрӯай 100 сомон бовар кунен ай нархи туркияда марзон 100 сомон бо ина ешайку духтаро нигоҳ кунен иш 50 сомон будай марамат иҷада на танҳо киртоошона балки тамоми пояфзолошонам арзон кардаган яъне қисма бинен зела обуфои фасон иёшам ҳамун 100 сомон духтаро м амира пешина бозори ҷалҷам буд ку чораҳаи якум советский амҷадай м товер маркаи савдои м товер дуюм мошина духтаро ҳам дуюм мошина экскалатор кати меброен дасти рост мегарден якум магазинай м амира